ва мутобиқату ҳамгирӯии арзишҳои муҳоҷирон бо ҷомеаи Русия. Дар видеои динагӣ як чиза хато кардем. Мо моҳи октябр гуфта гап задем. Ҳамин чиза дар комментариҳо чанд нафар нависонданд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Консепсияи нави сиёсати муҳоҷирон қабул шудагӣ. Дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем чӣ тағйиротҳо шудагӣ. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунем бародарои азиз. Кадом нафаред ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарен ва ҳуҷҷатҳои худтона аз сари нав бикунен, ширкати мо нархи арзон ва боваринокай. Номерошон мебароям марҳамат зангшон бизанем, шумора граница мегзаронам. Консепсияи нави сиёсати муҳоҷиратии Русия барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ тағйир меёбад? Дар Федератсияи Русия консепсияи давлатии сиёсати муҳоҷират қабул шуд, ки дар он ҳамаи чораҳои то ин замон нисбати муҳоҷирон андешидашуда, гирдоварӣ ва мутобиқ карда шуданд. Санади нав барои давраи солҳои 2026 то 2030 тасдиқ шудааст. Консепсия самтҳои афзалиятнок ва вазифаҳои Русияро дар соҳаи муҳоҷират дар давраи 5 соли наздик муайян мекунад. Ба ибораи дигар, ин харитаи роҳ аст, ки тариқи он Русия ният дорад раванди муҳоҷиратиро идора кунад. Дар ин консепсияи нав назар ба пештарак чӣ тағйиротҳо ворид шудагӣ? Мубориза ба муҳоҷирати ғайриқонунӣ, фаъолона ҷорӣ намудани танзими рақамӣ, таъмини амнияти миллӣ пешбинӣ шудааст. Илова бар ин, ва мутобиқату ҳамгирӯии арзишҳои муҳоҷирон бо ҷомеаи Русия таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мешавад. Дар байни шаҳрвандони хориҷие, ки аз ҷониби корфармоёни рус ҷалб мегарданд, ҳиссаи назаррасро коргарони сатҳи тахассуси паст ташкил медиҳанд. Талабот ба онҳо одатан аз ҳисоби ҳам кам будани хароҷот нисбат ба истифодаи қувваи кории шаҳрвандони Русия ва ҳам бо сабаби сатҳи начандон кофии рушди технологӣ ва ташкили кор дар баъзе соҳаҳои иқтисодӣ муайян карда мешавад. Яъне назар ба шаҳрвандони Федератсияи Русия, анҳамин шаҳрвандони хориҷӣ қайд карданд, ки ба музди маоши паст қабул мешаванд, кору фаъолият мекунанд ва ин консепсияи нав тағйирот ворид кард, ки дигар ҳама баробар музди маош бигиранд, шаҳрвандони хориҷӣ ва шаҳрвандони Русия. Инчунин мақомоти Русия ба пешгирии муҳоҷирати ғайриқонунӣ пешбурди рӯйхати шаҳрвандони хориҷӣ, ки таҳти назорат қарор доранд, онҳоро фаъолона ҷорӣ сохтани технологияҳои рақамӣ ва маълумоти биометрӣ ба нақша гирифта шудааст. Барои муҳоҷирони ғайриқонунӣ ва ҳар як шаҳрванде ки вориди Федератсияи Русия мешавад, таҳти назорат қарор гирифтани онҳо низ тағйироту иловаҳо дар ин консепсия ворид шуд. Яъне ки боз барои 5 соли оянда муҳоҷирот таҳти назорат қарор мегиранд, кору фаъолият мекунанд. Ана ҳамин чизо дар консепсияи нав ворид гардонида шуд. бародарони азиз, комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Ширкати Шифофармо доруҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. Барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус дорӯи ватании мо бо номи Паҳлавон. Инчунин доруҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо Шифофармо бошед. Фатҳиддин нависонда. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Созед хубен ака? Савол. Аблава ҳози кругли сол шидагия ё ки не? Мақсад моҳи декабр Тоҷикистон брем дар аэропорт намеқапам. Кругли год шидагӣ нест, и гапҳо асос надоранд. Призов чӣ хеле ки буд, ҳамон хеле озӣ. Шариф нависонда. Салом. Соли 2026 гапай ки яка писара ба хизмати ҳарбӣ мебарам. Ин рост аст? Ягон пешниҳод дар ин мавридам шидагӣ нест. Мо ҳар чизе ки навигарӣ мешавад, бародарои азиз, видео мекунем, барои шумо мефаҳмонем. Ин гапҳо ҳозирашда асос надорад. Аҳмад Ҳоҷиев нависонда. Салом ака. Дар як навортон ба наздикӣ оиди нархи билети ҳарбӣ хабар додем. Лутфан бори дигар хубтар фаҳмонед. Пешравӣ хоҳонем. Имина чиша фаҳмидан мехоҳӣ бародарҷон, дар комментария бинависон. Насиб карда бошад, мо дар видеои дигар ба саволот пурра ҷавоб гардонем. Як нафари дигар нависондае ки салому алайкум акаи Сорбон. Мегуфтем ҳозир вазъиятҳо дар аэропортҳои Россия чӣ хеле? Проверка меган ҳастаи ҳолиам. Ҳамин гап рост бошад? Проверка баъзан вақтҳо ҳаст. Баъзан вақтҳои ҳастае ки мисол тафтиш камай. Мардум гузашта рафтесиян. Яъне ки чӣ хеле ки пештар буд, ҳамон хел ҳастаи ҳозир тафтишан. Бахтовар нависондаи. Ака сардори оиларо мебаранд ё не? Оиди ҳамин гап занем. Сардори оила аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастаи бародари азиз. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман 17 солаам. Метавонам ки Россия бурам бе даверност. Мутаассифона не намешавад. Нафарҳое ки оли 18 сола шидагӣ нестен, ҳатман доштани даверност лозим мебошад.
як нафари дигар нависондаи депортҳо амнистия мешаванд бародар. Аз аэропорт гардондагиҳо навигарӣ мешавад. Дар бораи депортҳо ҳозира шуда ягон мақсад информатсияи нав нест. Бародаро, ман ҳамҷа як чиза мехоҳам қайд карда гузарам. Дар видеои динагӣ як чиза хато кардаем мо. Яъне ки дар чӣ масъала? Аз ба ҷои моҳи ноябр, моҳи октябр гуфта гап задем. Ҳамин чиза дар комментариҳо чанд нафар нависондиянд. Бародар, хайли одамия хато кардан мумкин аст ва ҳар гуна фикрҳои дағалу безеб гапҳои бад нагем, хатона таи гуноҳ намонед хулош. Як нафари дигар нависондае ки салом мака. Бахшиш дар савол ҷавоб тиҳед. Ҳама чӣ документ дорам, леки кор намекунам. Метавонанд мара депорт кунанд барои кор накардан. Хона дарем, кӯдаки майда дорам, патент дорам. Не, барои кор накардан ягон каса депорт намекунанд. Яъне ки та агар кор куниву баъд документ надошта бошӣ, дар ин ҳолат мақсад депорт мекунанд. Ахират ҳамаи ҳуҷҷатҳоро дорӣ, ягон проблема намешавад. Як нафари дигар нависондаи салому алайкум бародар. Саволи мара ҷавоб диҳед. Соли таваллуди ман 3 декабри 98 маро ба хизмат мебаранд. Шумо худтон ҳисоб кунед, агар ки 27 сола шудем, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ аллакай озод ҳастем. Ҳамин рӯзу моҳе ки шумо менависед, ҳамора як бор худтон ҳисоб кунед бародари азиз. То 27 соларо ба хизмат даъват мешавад ва баъдан тамом. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Зинда ва сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com